Салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадед ба канали Арзанда. Имрӯза видеода мехоҳам ба шумо фаҳмондан барои чӣ ин қадар вақт мо набудем, барои чӣ видеоҳо ҳамаш маҳкам буданд. Имрӯз мехоҳам ҳамаша пурра ва фаҳмо ба шумо фаҳмонам. Биёед хубтараш аз аввал сар кунем. 17 сентябр буд ва рости гап ҳамон рӯз рӯзи боронӣ шуд. Борон зад хела ва ҳамон рӯз ман мехостам кӯдакокати пеши хуштомонам равам. Аз сабабе ки борон зад, барои ҳамин мо нарафтем, хонада шиштем ва нақша доштем ки пагоҳ баъд мерем саҳаркатӣ. Ва боз рости гап ҳамон рӯз кӯдако хела ғам доданд, инҷиқӣ карданд ва беҳад барвақт хобшон бурдак. Ягон вақт кӯдако ин қадар барвақт хоб намекарданд. Ҳамин вақт соати 9-10 мешуд, агар ҳатто 11 мешуд, баъд хоб мекарданд. Лекин ҳамон рӯз ҳам Нилуфар, ҳам Сиёвуш соат 7:30-8, қариб 8 шуда буд, ҳардуш аллакай хоб буданд. Ва рости гап ман каме корубори хона доштам. Кӯдакон намодан кор кардан ва вақте ки хобшон бурд, хостам каме хонаҳоя ҷамъгир кунам ва телефона беззвук кардаму корубори хона кардам. То 1 соат, 1.5 соат кори хоная кардам ва хостам хоб кардан. Ҳамин кати фаромӯш кардам ки телефона ба звук кунам, ҳам хел хоб рафтам. Ва як маҳал дар тақ-тақ шуд. Рости гап ман фикр кардам ки дари ҳамсоя бошад, аҳамият надодам. Боз бинам ки тақ-тақ шуд, хавотир шудам, хестам, омадам, гуфтам ки кӣ ҳаст. Фикр кардам ки ягон одам хато кардагист ё ки ягон маст бошад. Гуфта бари аввал пурсидам ки кӣ. Ва айвай тараф очам гуфтанд ки ман даракушо. Рости гап беҳад хавотир шудам. вақте ки овози очама шунидам, бовар кунед тамошобинони гиромӣ, 1001 фикр манда омад. Беҳад хавотир шудам, даракушодам ва очамам хел гуфтанд ки ҷанг карда, гуфтанд ки барои чӣ телефона намебардорӣ гуфта. Ва манам хел гуфтам ки ман фаромӯш кардам ки ба звук кунам, мо хоб будем. Ва ҳам хел вақте ки гуфтанд ки барои чӣ телефона набардоштӣ, ман камтар ором шудам ки барои телефон шуда вай кардан. Лекин дигар хел фикр надоштам ман. Ва боз якбора ҳам хел гуфтанд ки хуштомадат гузаштанд. бахшиш тамошобинони гиромӣ, лекин ман нахостам ман хел беаҳамиятӣ кунаму бозам хел видео карда рафтан гирам, ба шумо нафаҳмонам, барои он ки ман як рӯз ду рӯз не, балки аллакай 3 сол 4 сол мешавад ки ман видео кардестам ва тамошобиноне ҳастанд ки хел муддати зиёд ҳамроҳи ман ҳастанд. Ва ман гуфтам ки шумо низ ҳақ доред фаҳмидан ки чӣ ҳолат шудагӣ, чӣ гапҳо шудагӣ. Барои ҳамин ман бо душворӣ ҳаракат кардестам ки ба шумо фаҳмонам. Хуб, вақте ки очамам хел гуфтанд ки хуштомадат гузаштанд, бовар кунед тамошобинони гиромӣ, ман дигар ҳичи гуфта натонистам. ҳам хел фикр рафта телефонома гирифтам, бинам ки беҳад бисёр пропушнӣ, ҳатто шавҳарам телефон кардагӣ ҳастанд. баъд ҳичи нагуфтам, ҳеҷ вай накардаму кӯдакое гирифтам. очам мошини ҳамсоякати омада буданд ва кӯдакое гирифтаму рафта хонаи очам мондаму қадам рост пеши хонаи хуштомонам рафтам. ман ҳеҷ вақт хел ҳолатда набудам. Ман ҳама вақт холам гузаштагӣ, тағоим гузаштагӣ, лекин ман
набудам, ман раҳи дурда будам ва намедонистам. Мешнидӣ, зиқ мешидӣ, гиря нола мекардӣ, тамом. Лекин хел дар ҳама маъракаву чизошонда набудам. Ман барои ҳамин ман намедонистам ки чӣ кор мекунад одам, чӣ мешавад ва ҳам хел фикр кардӣ зиқ. Рафтам, бовар кунед, ҳатто ҳамон хоначашон диромаданда натонистам даромадан. Рафта ҳамон даҳани дарда истодам ва зани ҳеварам биромадан, ҳамроҳ диромадем, ҳамон хоначашон доштем. беҳад зиқ шудем. Ягон гап зада намешуд ва ҳамин фақат ҳама зиқ. ва дар ҳамонҷо шиштем ҳамакаса. хештабор асабебе ки раҳи дурда ҳастанд ва ҳам аллакай 11-12 шаб буд. Дар ҳамонҷо шиштем то субҳи саҳар, ҳамаи интизор шудем. Умуман гӯем ҳами хел хуштомани ман касал буданд. Барои ҳамин гузаштан, худо ба шукр, хуштомани ман 69 сола буданд. моҳи декабр 70 медаромаданд. илоҳим ҳар як мову шумоя низ тамошобинони гиромӣ ба ҳамин синну сол расонад. хуштомани ман беҳад инсони хуб буданд. бисёр аз тамошобинон мегуфтанд ки шумо хуштоманатон каси хуб нестен, барои ҳаминам хел. Лекин не, ман беҳад хуштоманам каси хуб будам. хуштомани ман одами хуб ва ман дар ҳамин соле ки ман шавҳар кардам, ягон бор ман хуштоманам кати ё ки ҷанг ё ки ягон вай кардагӣ нестем. ҳама вақт хуб будем, хуштоманам кати. ва ҳами хел гӯем тамошобинони гиромӣ, ҳама чанд вақт ман набудам, хона намеомадам, фақат хонаи хуштоманамда будам. Ва як рӯз ҳам хел кор пайдо шуд, ман хона омадам, баъд 1-2 соат хонада будам ва ҳам хел дидам ки комментария нависондагӣ буданд видеоҳода ва ҳатман дар ягон 5-6 комментария бошад, ҳатман якташ комментария бад ҳастай. ва бовар кунед, дар он ҳолат ман ягон чӣ хондан, ягон комментария бада бардошта наметонистам ман ва беҳад ҳамхел асабонӣ шуда ҳамаи видеоҳоя гирифта маҳкам кардам ки то ки дигар ягон кас ягон гап нанависад, то ки ман баъд бо гашта ҳамхел ҷавоб додаву вай накунам гуфта. барои ҳамин хотир ман ҳамаи видеоҳоя маҳкам кардам. Ман видеоҳои удалит кардагӣ нестам. бисёр аз тамошобинон навистанд ки барои чӣ видеоҳоятонро удалит кардем, видеоҳои пештаратон хуб буданд. бовар кунед тамошобинони гиромӣ, видеоҳои пештара ҳамаш хуб ҳастанд. Ман ҳеҷ вақт барои удалит намекунам. ҳамаша ман танҳо ҳамхел маҳкам кардам ки то ки ягон кас сухани бад нанависанд, барои он ки ин комментарияҳое ки шумо менависед ҳам манда мебиён ва ҳам шавҳарамда. ман нахостам на ман бо бисёртар гӯем, то ки шавҳарам нахонанд гуфта. барои ҳамин хотир ман ҳамаша маҳкам кардам ки то ки ягон комментария нанависанд гуфта. ҳанам хел тамошобинони гиромӣ, ва дар ҳамин вақт хела сабшени нависондагӣ ҳастанд инстаграмда ва ман ягонта онҳоро хондагӣ нестам. ман медонам ки дар он ҷо чӣ нависондагӣ ҳастанд, лекин ман ягонташа нахондам. барои он ки хостам шишта як видеои пурра кунам, ҳамаша ба шумо фаҳмонам ва баъд ҳамаи сабшениҳо хонда ба ҳамаш ҷавоб нависам. ҳатто комментарияҳода ман аллакай яктаи видеоҳоя тамошо карда кушодестам ки то ки тамошобинон видеоҳои пештараи тамошо кунанд ва комментария менависанд ҳамахел якта. ва ман якбора хостам ки 40 рӯз гузарад ва баъд видео кардану дигараша сар кунам. ман як чандто видео кардагӣ ҳастам, ҳамаша монтаж карда мондам, то ки баъди ин видео баъди 40 рӯз шавад, баъд гуфтан видео мемонам, баъд тамошо кунед тамошобинони гиромӣ. ҳатман баъди ин видеоҳое ки пеш буданд монтаж кардагӣ тайёр буданд,
ва ёя мемонам ва баъд дигар видеоҳое гӯям, видеоҳое ки мекунем, баъд ҳавоя мемонам ҳатман. ва ҳамон рӯз бовар кунед тамошобинони гиромӣ, ҳамин чӣ хел гӯям, барқасди кор мегӯянд ё ки чӣ, ҳамин хел гӯям. Ман телефонам бизвук карда ва ман ягон вақт телефонам бизвук намекунам, барои он ки ман хона дахӯдам тоқа ҳастам, барои ҳамин телефони ман ҳама вақт овозкатӣ ҳаст ва намедонам, ҳатто худам намедонам барои чӣ ҳамон рӯз ман телефонам пурра ҳамхел бизвук карда мондам. Намедонам, ҳамхел ҳатто фаромӯш кардам ки ба звук намша, ҳамхел хуб будай. Умуман ҳама ин гӯем барқасди кор ва ҳамон рӯз мо ҳамроҳи кӯдакҳо раҳакӣ будем пеши хуштомонам, лекин ҳамин борон заду, барои ҳамин мо нарафтем, агаре мо тайёр будем ки мо мерафтем гуфта. Боварӣ дорам ки тамошобинони гиромӣ, саволҳо хела ва хела бисёр мешаванд. Комментарияда нависем, ман ҳатман ҳамаи саволҳои шумоям мехонам ва дар видеои оянда ба ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. Намехел тамошобинони гиромӣ, суханҳои шуморо дар комментария интизор ҳастам. Ман ҳаракат кардам ки ба шумо хуб ва фаҳмонам. Бахшиш ки ин қадар вақт видео набуд, бовар кунед ман наметонистам видео карда, умуман намебардоштам ягон комментарие ки менависанд, барои ҳамин хотир ман ҳамаи видеоҳоя маҳкам кардам. Чӣ хеле ки гуфтам, ман ҳамин хел тамошобинони гиромӣ, боварӣ дорам ки ҳар яки шумо мана мефаҳмед. Ҳамеша худатона эҳтиёт кунед. Хайр, то дидори оянда, дар паноҳи худо бошед.